салом мухлисони футбол, шумо қарор доред дар канали Спортстиҷи ва чизе ки матбуотҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Имрӯз дар барнома мушкили Ювентус танҳо бо ёрии Роналдо ҳал мешавад. Манчестер Юнайтед суперҳамла месозад. Кен ва Санчо, Реал ва шавандаи Серхио Рамосро ёфт. Ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео лайк кун ва обуна шав. мо бошад сар мекунем. мушкилӣ метавонад ба Ювентус зарбаи сахт занад ва даста мехоҳад аз ҳолати бади коронавирус роҳи наҷот ёбад. чӣ хеле ки Абола хабар медиҳад, аз сабаби бурҳони молиявӣ Роналдо метавонад азоб кашад. ба хабари Сомона дастаи италиявӣ се варианти аз ин ҳолат баромаданро нигоҳ доранд. Якум, Криштианоро метавонанд ба ягон дастаи хориҷа фурӯшанд. айни ҳол форвард 70 миллион евро арзиш дорад. дигар вариантҳо ин давом додани карьераи ӯ дар дастаи Турини мебошад. Роналдо метавонад як соли дигар шартномаашро бо даста дароз кунад, аммо дар созишномаи нав маоши соланаи ӯ хело кам мешавад, ё ин ки дар Ювентус то тамом шудани шартномаи худ бимонад, яъне то соли 2022. лекин ин вариант ба Ювентус писанд нест. пешакӣ хабар баромад ки дастаи Турини бо бозингарон дар бораи кам кардани маош маҷлис гузаронид. бо миннатдории ин даста метавонад 90 миллион евро эконом кунад. хабар буд ки Роналдо розӣ шуд ки музди кории худро бо ҳаҷми 3,8 миллион евро дар як сол кам кунад. ин фикри Ҷорҷо Келини ва Ҷанлуиҷи Буфон мебошад. дар ин маврид Карьеро делла Спорт хабар медиҳад ки Ювентус ба ҳимоятгари Реал Мадрид Ашраф Ҳакимӣ ҳавасманд аст ки айни ҳол ӯ дар Боруссия Дортмунд ҳамчун иҷора бозӣ мекунад. ба хабари Сомона дастаи Турини нақша дорад ки дар трансфери тобистона бо дастаи шонад ки ҳимоятгари Росков таъсисшудааст ва дар вақтҳои зарурӣ дар тарафи чапам бозӣ кунад ва барои состави асосӣ бо Александро рақобат бандад. хотиррасон мекунам ки пешакӣ ба Ҳакимӣ Бавария ва Челси ҳавасманд буданд. худ футболбоз нияти баргаштан ба Сантьяго Бернабеуро дорад. дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? дар хона нишинем, ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспор идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон метавонед то $100 туҳфа гиред. ба ссилка комментария буда даромада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. ба хабари Дон Балон Реал Мадрид ният дорад ки бо ҳимоятгари Севилья Диего Карлос шартнома бандад ва тайёр аст дар ин созишнома хавбек Дани Себалосро ҷамъ созад ки дар охири сезон ӯ аз иҷораи Арсенал ба дастао бармегардад. дастаи шоҳона Карлосро ҳамчун ивазшавандаи Серхио Рамос мебинанд ки шартномаи ӯ тобистони соли 2021 ба анҷом мерасад ва гуфтугузор дар бораи созишномаи нав он қадар хуб нест. мушкили ивазкунии бозингарон ин мебошад ки Себалос дар Бетис ҳунарнамоӣ кардааст ва мухлисони ин даста бо мухлисони Севилья ҷангӣ мебошанд. дар ин сезон дар Ла Лига Карлос 25 бозӣ гузаронида 2 гол задааст. ба ҳимоятгар низ тренери асосии Ливерпул Юрген Клоп ҳавасманд аст. барои ҳамин харидани бозингар осон намешавад. дар ин маврид Манчестер Юнайтед дар бораи трансфери вингери Боруссия Дортмунд Ҷейден Санчо гуфтушунид гузаронида истодааст. чӣ хеле ки журналист Фабрицио Романо менависад, девҳои сурх бо агенти бозингар ба алоқа баромаданд, аммо занбурон то ҳол пешниҳоди расмиро нагирифтанд. ба ғайр аз ин Боруссия ба МЮ хабар расонид ки даста нархи Санчоро паст намекунад, нигоҳ накарда ба кризи коронавирус ва бозингарро на кам аз 110 миллион евро мефурӯшад. ба Санчо ҳамчунин Ливерпул ва Челси довталабанд. собиқ ҳимоятгари Манчестер Юнайтед Рио Фердинанд ба даста маслиҳат дод ки бояд онҳо авлагари Тоттенхем Харри Кен ва вингери Боруссия Дортмунд Ҷейден Санчоро ҳатман бихаранд, барои он ки ин бозингарон ҳолати дастаро дигаргун мекунанд. Харри интизор буд ки дар Тоттенхем дастаи орзуи худро мебинад, аммо ин чиз рух надод. шумо фикр мекунед ки ӯ хушбахт мешавад агар ҳар сол гол задан гирад ва рекордҳоро шиканад, лекин дар охири карьераш бетрафеъ монад? Не, ӯ зиқ ва хафа мешавад. ман фикр мекунам ки суханҳои охири ӯ маънои онро дорад ки дастаро тарк мекунад ва ҳамин хел ба дигар дастаҳо сигнал дод. ман медонам ки Юнайтед кӯшиш мекунад ки ӯро бихарад ва худ Кен зеби МЮ-ро дорад. боварии комил дорам ки Ювентус ва Реал ҳам кӯшиши харидани ӯро мекунад. ӯ бо маблағи калон дастаро тарк мекунад. дар ҳозира бозор хари 140 миллион евро меистад. ҳамчунин ман боз мехоҳам ки Санчо ба МЮ гузарад. ӯро бо дастаҳои ПСЖ ва Челси пайваст мекунам, лекин ба фикри ман ӯ бояд ба Манчестер Юнайтед гузарад. Решфорд, Марсиал, Кен ва Санчо ин хел ҳамла ҳимоятгаронро пеш аз сар шудани бозӣ ба ларза медоранд. Санчо ҳамаи чизро дорад ки дар оянда ситораи асосӣ шавад, гуфт Фердинанд ва хабар медиҳад портал gol.com.
дӯстон ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.